Окнен духтаро анаира акция меган. Пояфзолои Туркии 222 сомона 100 сомон шудагай. Ин амҷа кадо меша мегирен барои мактаб. Аз синфи 1 то синфи 11 размер меёбен. Марамат скидкаи грандиозни рафтеста дар донояк. Нархаш 100 сомона. Шумо моделакора дидестен. Интихоб бира бинен чӣ хел зиёда. Иша ишда фасона, иша ишда фасон. Турецки тоза. Качествои нами зур гуфти гапо. Борои қимати баъзеош то 300 сомона нарх дошт. Ҳозир боша 100 сомон. Бовар мекунед 100 сомон шудага. Мана ва якоша бинен моделакоша бинен чӣ хушруча 100 сомон. Ира бинен. Ина муча бинен. Охи туфлиёда гап нестай. Ҳатто шаҳбачаодам размер меёбен. Марамат 100 сомон. Нархе ки дар ягон ҷо нест, леки дар донояк астай. Дӯстони азиз, маркази савдои Сити Молл дае. Мана биёен дии мошинада доноякай. Мағозаи донояк чӣ хеле медонед? Тез скидкои зури баъд сар метиҳан. И тарафшам ҳамин нархай. Эва, и тарафа бинен духтаро, иношам хушруча ҳамаш. Мана 100 сомон. Фақат успет кунен ки тамом нашава. 100 сомон. Барои мактаб либос нагирифта бошен, сразу бихезен донояк биёен скидкои грандиозни сар додагиан дар сар либоси мактаби. Либосои мактаби тамоми намудаш 20% арзон шудагай. Бовар мекунен сезон сар нашида аллакай ино скидкара сар додан. Успет кунен ягон ҷода мисол сезон сар нашида скидка намекунанд. Леки донояк барои шумо намахе скидкаи зур сар додагай. Хулоса биёен. Думбрукои фасон куртои хусро ҳамаш бори брендай. Нигоҳ кунед. Кадом брендояй? Доктор. Дидена чӣ хеле брендояй. Нархошон 800-900 ҳазорай. Лекин доноякда скидка кардагиан арзони бадай. Нигоҳ кунед. Иҷада 500 чанд сомай, 400 чанд сомай, 600 чанд сомай, мақсада мо 1000 чанд сомай, 600 чанд сомон да мегирен бо 20% дига скидка тамошобино марҳамат бори бренд мана 535 сомона оригинало 20% дига арзон мешава. Марҳамат каседа дар корай. Ина борои брендиам беҳад бисёр омадагай дар донояк. Биёин барои фарзандотон харидорӣ кунен. Аз синфи 1 сар карда то синфи 11 ра любой намуд гуфти гапо любой цвет меёбен аз донояк. Духтаро интихоба бинен. Ира бинен хоҷ хушрӯай борошон. Суроғашона ҳозир мефаҳмонумтона. Маркази савдои донояк дар Сити Молл тамошобина дии мошина. Ина биёен ҳамаи чӣ меёбен. Чӣ хеле медонен донояка бори хичай. Оптовиам доранд. Оптовишон бозори Корвон дай шумо навор гирифта будам. Оптовико метонен бирен бозори Корвон 7 дарвоза 10 қаторда мағозаи донояк астай барои оптови. Леки донахаро ина биёен борои брендира бо нархи дастрас аз донояк харидорӣ кунен. 20% сезон сар нашида 20% аллакай донояк скидкаи грандиознира сар додагай. Бо медонен чӣ? Духтарако касе ки дар 699 сомон мисол харид куна бо як сару формаи дига туҳфа мегира. Бовар кунен туҳфаошон беҳтаринай. Дар сюрпризои зур дора мағозаи донояк. Аку гӯш кунен ба ҳазур. Нигоҳ кунен тамошобинони азиз сезон сар нашида донояк аллакай 20% скидка сар додагай. Тамоми борошонда. Ира бинен беғарз аз нижни бельё дига тамоми борошонда мисол сар либоси мактабида 20% скидкая. Бинен чӣ қадар интихоб зиёда. Ям хушра ай синфи 1 то синфи 11 меёбен. Мана марамат нигоҳ кунен. Юбкои хушру, кофточкои хушру, хулоса сарафанои фасон, тройкаву четвёркои хушру. Ҳамаш дасти аввалай бори оригинал. Духтаро 20% скидкай бо майли ҳама касе ки 999 сомон да харид мекуна ку бо як сар формаи дига падарка мешава барои ягон ҷо рафтан ё ки барои хона да пӯшидан. Мақсад бо як бори гуанҷо ё туркӣ падарка мешава. Ҳозир ман шумода нишон метам. Аз анамиҷа нигоҳ кунен. Касе 999 сомон да харид мекуна аз анамиҷа падарка мегира. Нигоҳ кунен чӣ хушрам двойкан, тройкан платян. Аз амиҷа бо туҳфа мегира. Хулас мағозаи донояк ҳамаи шумора 5 рӯза. И аксияшон тамошобино. И аксияшон ҳамагӣ 5 рӯз давом мекуна. 20% скидка дар тамоми боро бо туҳфа. 5 рӯз давом мекуна. Успет кунен. Ман сразу мемонам наворшона. ҳатман тамошо кунен бихезен биёен. Сити Молл даян дии мошина мағозаи донояк. Марама духтаро чизе нафаҳмидед метонен занг бизанен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. Барои мактаб нигоҳ кунен чӣ қадар пояфзолои хушрӯи оригиналтон ёфтам. Духтаро аксия рафтестай доноякда марҳамат инами тараф ҳамаш 50% скидка.
бовар мекунед 50% скидка. Иҷа нигоҳ кунед, она 167 сомона дора. Хулас аз ҳами 75 сомон сар мешавад. Вақти 50% скидка шуд, мисол инамино қариб 75 сомон, 80 сомон. Инам хеле меафта тамошобино. Марҳамат аз синф як сар када ту недахтаракои калона размер ҳастай. Мана марҳамат моделакоша дидестен. Ҳамаш бори оригинал ай, ҳамаш бори қиматиян. Мана барои мактаб дар кортон боша, бихезен биёен. Скидка на танҳо ино дай. Бо скидкаи 20% ам доран дар сав либоси мактабӣ. Борои ин нави нав коллексияи 2027-26 да аллакай скидка сар додаган ҳам бачагида ҳам духтаронада. Марҳамат навора диден ҳатман донояк биёен. Сити мол дуюм ошёна мағозаи донояк. Ино нигоҳ кунед чӣ қадар сумкаи фасонтон ёфтагим. Нигоҳ кунед, на танҳо сумка, балки пойафзолошона биден. Ҳамаш борои новинкаяй. Мана марҳамат касседа дар корай. ҳатман новинкора диден. То ҳолам хеле дизайно ягон ҷода набуд, лекин дар мағозаи доноягина омадагай ба ҳазур духтаракотона бигирен, биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Духтаро хушхабар, медонен чӣ? 20% скидка. 20% скидка сардодагиан. Бо касе ки дар 999 сомон харид мекунако, боз як тӯҳфаи дига мегира, бовар мекунен. Тӯҳфаша мебиён, аз наздик мебинен, сюрпризай. И туфлиёшона бинен духтаро, пояфзолошонам беҳад хушрӯай. Нигоҳ куненда ҳами синфи як сар карда размер доранд. Суроға Сити мол дуюм ошёна мағозаи донояк. Қисми болора бинен, барои писаракоям ҳаст. Диден чӣ қасм ваёи хушрӯмадагаи сумкаи хушрӯмадагаи духтаро. Марҳамат муроҷиат кунед. Духтаро нигоҳ кунен, бори новинка бо қабул кардаи донояк. Нигоҳ кунен, ҳам барои духтарако, ҳам барои писарако ҳамаи брендови либосаи мактабӣ оварда. Кадом фирмоян? Фирмои Хердал, Туги. Ина тамошобино. Хитон бинен бо Духтаро. Медона. Ина юра касе истифода бурдагиай тамошобино. Хичо медона на юра хушрӯи. Тамошобино турецки оригинал, мана марҳамат ҳами фирминиё дамоз скидкаста. Ҳамаш да 20%. 20% духтаро. Ки дигар размер намеёвем. 5 рӯза скидкашон тамошобино ҳамаги 5 рӯз успет кунен, размеротона намеёвен. Ина барои кӯдакотон бораи брендови хушрӯи качествени гирифтанӣ бошен. Мағозаи донояк биёен. Ира без скидка мегиран, рост мегаи хоҳарак, лекин ина духтаро бо барои шумо муштариёи азиз 20% дига скидка кардаган, барое ки ино эксклюзиван, ҳар ҷода намеёвен. Ҳам интихоби васеъ, ҳам мисол размеро боша. Мана марҳамат навора диден, бихезен донояк биёен. Донояк ҳамаи шуморо интизорай тамошобино. Тамоми намуди борои мактабӣ овардагай бо 20% скидка, бо майли ҳама дар 999 сомон вақте харид мекунен ку бо шумода тӯҳфа метиҳанд. Марҳамат иқдоми беҳтарин аз ҷониби донояк. Серишам ҳаста, мана марҳамат тамошобино, серишам ҳаст. Тамоми намудаш дар ҳақиқат ҳам ҳастай, интихобшон зиёдай. Суроғара гӯш кунен тамошобинони азиз. Маркази савдои Сити мол дуюм ошёна мағозаи донояк.